салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ва тансиҳат ҳастед. Чӣ хеле ки бисёриҳо аллакай медонанд, дар канали мо якчанд вақт буд умуман наворҳо пешниҳод карда намешуд. Зиёда аз 2 моҳ буд ки навор ягон хел пешниҳод намекардем. Ин якчанд сабабҳои худро дошт. Шахсоне ки дар WhatsApp бисёр пурсон мешуданд, дар комментарияҳо дар Telegram пурсон мешуданд ки чаро видео намекунем. Ба ҳамаи шумо раҳмати калон ки канали моро тамошо мекунед, обуна шудагӣ ҳастед, мушоҳида мекунед ки наворҳо пайдо мешаванд ё ин ки не. аз ин рӯз иборатан кӯшиш мекунем ки ақаллан ҳафтаи 1 маротиб ё ин ки дертарам бошад ба шумо наворҳо пешниҳод кунем ва маълумотҳои даркориро барои шумо пешниҳод кунем. дар навори имрӯза бошад мехостам оид як мавзӯи нозук ба шумо каме бошад ҳам маълумот диҳам. оиди хунравӣ дар вақти ҳомиладорӣ. бисёриҳо дар WhatsApp пурсон мешаванд ки дар вақти ҳомиладорӣ хунрав мешаванд ё ин ки камтар хун мебиёяд, хуни сиёҳ, хуни розовый, коричневый, қаҳваранг. оё ин дар вақти ҳомиладорӣ зарар дорад ё ин ки не? ва аз кадом сабабҳо чунин хунравӣ дар вақти ҳомиладорӣ дида мешавад? дар навори пештараи мо оиди нишонаҳои аввали ҳомиладорӣ гуфта шудааст ки дар марҳилаҳои аввали ҳомиладорӣ, яъне зан ҳоло намедонад ки ҳомиладор аст ё ин ки вақти бенамозиаш шурӯъ мешавад, метавонад ки як рӯз каме ҳам бошад хунрав шавад ё ин ки ба монанди як қатра хун биёяд. чунин хунравиро имплантатсионное кровотечение меноманд, яъне ҳамун марҳилае ки кӯдак то бачадон мефарояду дар бачадон васл мешавад, мечаспад. дар баъзе ҳолатҳо метавонад ки каме ҳам бошад биёяд, вале ин маънои онро надорад ки ҳама гуна хунравиҳое ки дар вақти ҳомиладорӣ дида мешавад ин ҳамон намуд хунравӣ аст ва бояд ки ба ҳамин чиз беаҳамиятӣ кунанд. дар дигар мавридҳо ҳама гуна хунравиҳое ки дар вақти ҳомиладорӣ дида мешавад ин ба ҳолати патологӣ дохил мешавад ва бояд ки шумо сари вақт ба духтур муроҷиат кунед. сабаби якуми чунин ҳолат, яъне сабаби асосии хунравӣ дар вақти ҳомиладорӣ ин отслойка плодного яйца мебошад, яъне ҳамон тухмҳуҷайрае ки бордор шудааст, дар дохили бачадон васл шудааст, метавонад ки қисман канда шавад ё ин ки пурра канда шавад. вақте ки пурра канда ки шуд, албатта шумо ҳомиладориятонро аз даст медиҳед. агар ки қисман канда шуд, шумо сари вақт ба духтур муроҷиат кардед, хунравиро боздоштанд, метавонанд ки ҳомиладории шуморо нигоҳ доранд. пас аз оне ки агар қисман отслойка шавад, метавонад ки дар ҷои ҳамон отслойка шуда, яъне қисман канда шудани тухмҳуҷайраи бордор шуда, метавонад ки гематома пайдо шавад, яъне ҷамъшавии хун пайдо шавад. ва баъд аз он метавонад ки 2-3 ҳафтаи дигар боз кам хунҳои қаҳваранг омадан гирад. дар ин маврид шумо бояд ки ҳатман дар назорати духтур бошед. дар интернет ягон хел ҷавоб барои саволҳои худ наковед, чунки чунин ҳолатҳоро духтур аз пешӣ назорат мекунад. ба шумо ҳар ҳафта ташхиси ултрасадо тавсия медиҳанд, мебинанд ки андозаи ҳамон гематома, яъне хуни ҷамъшуда кам шудааст ё ин ки не. сабаби дуюми хунравӣ дар вақти ҳомиладорӣ метавонад ки эрозияи гарданаки бачадон бошад. эрозияи ҳақиқӣ. чӣ хеле ки бисёриҳо медонед, мешавад эрозияи ҳақиқие ки шикоятҳо дорад зан, доимо хунравӣ дорад, дар он маврид метавонад ки дар вақти ҳомиладорӣ низ хунравӣ дида шавад. эктопие ки дар 90% занҳо дида мешавад, эктропионе ки дар 90% занҳо дида мешавад, ин ба эрозияи ҳақиқӣ дохил намешавад ва онро на сӯзондан дар кор, на табобат кардан дар кор, фақат ки ҳамон мазокҳое ки шумо меспоред, яъне ташхисҳои шумо мегузоред, ҳамун кифоя аст. ва онҳо дар вақти ҳомиладорӣ хунравиро ба амал намеоранд, яъне эктопия бошад, эктопияи оддӣ бошад, эктопияи гарданаки бачадон хунравиро ба вуҷуд намеорад. танҳо эрозияҳои ҳақиқие ки новобаста аз ҳомиладорӣ низ хунрав мешуд зан, дар вақти ҳомиладорӣ низ дар баъзе ҳолатҳо метавонад ки хунравиро ба амал биёрад. дар ин маврид низ шумо бояд ки ба духтур ҳатман муроҷиат кунед, то ки духтур муоина кунад ва бинад ки ин хунравӣ аз куҷо аст. сабаби дигари хунравӣ дар вақти ҳомиладорӣ ин аллакай дар марҳилаҳои миёнаи ҳомиладорӣ, яъне дар ҳафтаҳои 12-13 сар мешавад. ва ин низ дар навбати худ якчанд сабабҳои худро дорад. якум ин отслойка плаценти, яъне канда шудани амроҳак. мешавад ки қисман канда шавад як қисмаш. агар ки сари вақт ба духтур муроҷиат кунед, метавонанд ки ба шумо кӯмак кунанд. ё ин ки пурра канда мешавад, дар он вақт ягон хел кӯмак карда намешавад, яъне ҳомилагиро метавонад ки зан аз даст диҳад. ва сабаби дигараш ин предлежание плаценти, яъне амроҳак дар ҷое ҷойгир шудааст ки гарданаки бачадонро аз дарун маҳкам мекунад, яъне
чӣ қадаре ки бачадон калонтар шуданд ки гирифтак, метавонад ки хунравӣ ва хатари хунравӣ дар ин марҳила зиёд шавад. аз сабаби оне ки дар марҳилаҳои аввали инкишофи кӯдак то ҳоле ки амроҳак инкишоф наёфтааст, отслойка платсенти дида намешавад ва маҳз отслойка платсенти аз 10 ҳафтаинаи ҳомиладорӣ боло дида мешавад, чунки дар ин вақт аллакай амроҳак пурра инкишоф ёфтааст ва ягон хел камбудиҳо дида шавад дар вақти ҳомиладорӣ, метавонад ки чунин ҳодисаҳо рӯй диҳад. ва ниҳоят сабаби дигари хунравӣ дар вақти ҳомиладорӣ ин внематочная беременность, яъне ҳомиладории берун аз бачадон. дар бораи ҳомиладории берун аз бачадон дар канали мо аллакай навор ҳаст. Ман ссилкашро дар зери навор мегузорам. акнун мегузарем ба он саволе ки бисёриҳо дар WhatsApp медиҳанд: барои чӣ маҳз дар марҳилаҳои аввали ҳомиладорӣ бисёртар хунравиҳо дида мешавад? аз ҳафтаи 5-6 сар карда то ҳафтаи 10 ҳомиладорӣ марҳилаҳои хатарноки ҳомиладорӣ ба ҳисоб меравад, чунки дар ин вақт бояд ки гормонҳои занона бениҳоят нақс кор кунанд. хусусан гормони прогестерон бояд ки хело зиёд ҳосил шавад. агар дар организми зан дар вақти ҳомиладорӣ гормони прогестерон камтар ки шуд, чунин ҳодисаҳо метавонад ки ба амал биёяд, яъне хунравиҳо дида шавад. ё ин ки мушакҳои бачадон таранд бошанд, метавонад ки чунин хунравӣ низ дида шавад, яъне угроза выкидиша. вақте ки аз ҳафтаи 9-10 ҳомиладорӣ амроҳак аллакай пурра инкишоф меёбад, кори худро шурӯъ мекунад, хатари хунравиҳо хело камтар мешавад. барои ҳамин ба ҳама занҳое ки нав ҳомиладор шудаанд ва фақат дар тест муайян кардаанду беаҳамиятӣ мекунанд, ҳатто ба духтур намераванд, муроҷиат намекунанд, аз ҳолати худ намехоҳанд бохабар шаванд, мехоҳам бигӯям ки бояд ки вақте ки шумо тест мондед ва дар тест нишон дод ки шумо ҳомила доред, албатта бояд ки ба духтур муроҷиат кунед, то ки духтур ҳолати шуморо бинад. лозим шавад ба шумо гормонҳои даркорӣ тавсия диҳад, ки то ки кӯдаки шумо нағз инкишоф ёбад ва витаминҳои заруриро барои шумо пешниҳод кунад. хоҳароне ҳастанд ки дар WhatsApp, дар Telegram, дар комментариёҳои YouTube бениҳоят савол бисёр медиҳанд ки оиди хунрав шудан дар вақти ҳомиладориашон чӣ кор кунанд, чӣ дороҳо истеъмол кунанд. ба чунин хоҳарон гуфтаниам ки вақте ки шумо хунрав мешавед ё ин ки камакак хунам мебиёд, фарқ надорад ки хуни қаҳваранг бошад, сурх бошад, гулобӣ бошад, шумо ҷавоби саволи худро ҳеҷ вақт дар сомонаҳои иҷтимоӣ, дар интернет, дар WhatsApp наҷӯед. дидед хун рафта истодааст, бояд ки шумо дарҳол ба духтур муроҷиат кунед. танҳо духтур аз пешӣ ба шумо кӯмак карда метавонад. дар вақти ҳомиладорӣ, хусусан дар вақти хунравӣ, ягон духтур ба шумо дар WhatsApp консултатсия намедиҳад, машварат намедиҳад, чунки ин як ҳолате аст ки бояд ки шумо назди духтур равед, духтур шуморо аз пешӣ муоина кунад, бояд ки ташхиси ултрасадо гузаронад, бояд ки ҳолати шуморо бинад, бояд ки ҳамон ранги хунро аз пешӣ бубинад. аз ҳамин роҳ дар марҳилаҳои аввали ҳомиладорӣ чӣ гуна ҳолате ки набошад, чӣ гуна хунравие набошад, агар шумо сари вақт ба духтур муроҷиат кунед, духтур шуморо аз пешӣ муоина кунад, шумо метавонед ҳам саломатии худро нигоҳ доред, ҳам ҳомилагии худро нигоҳ дореду аз даст надиҳед онро. ва аз хотир набароред ки ҳар як ҳомиладорӣ оромиро талаб мекунад. дар вақти ҳомиладорӣ бояд ки шумо витаминҳои зарурӣ истифода баред, тарзи ҳаёти солим баред, ором бошед, асабонӣ нашавед, корҳои вазнин накунед ва таби болида дошта бошед. чӣ хеле ки бо забони русӣ мегӯянд, настроение нағз дошта бошед. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро дар зери ин навор оиди мавзӯъ пешниҳод кунед. саломат бошед.